صبح بخیر دوستان عزیز. ساز نازن مرحمت باز هم аксияи навбатӣ дар мағозаи либосҳои занонаи туркӣ 4 та 7 рӯбарӯи панҷум дарвозаи пажарка мешавад. диден мағоза аз тарафи тилло бозорай. марҳамат биёен, боварӣ дорум маҳқултон мешава. бинен чӣ хеле либосакҳои фасон доранд. ҳамаш да ҳози аксия рафтестай успед кунен. ина двойкачаҳои фасони хушрӯе ки 300 мефурӯхтанд ҳози аксияда бовар мекунен 150 сомон шудагиай. марҳамат доставка надоранд. фақат метавонен биёен ай пеш бинен. ана ино бошад, иноям 300 сомӣ буданд 180 сомон шудагианд дар аксия. инчунин кардиганои фасона 120 сомон кардагианд. инам хе кардиганои ангоркаи хушрӯра. марҳамат касе либосгирай двойка гирифтаниен кардиган ё ин ки тройкаву дигар метавонед ба мағозаи 4 та 7 биёен духтаро. марҳамат иҷада инчунин анамхе жимпирако ҳаст аксия кардагиан. духтарако аз аксия қафон намонен, бовар кунен грандиозная аксия рафтеста. инами двойкаҳои турецкида нигоҳ кунен. ҳам юбкагиш ҳастай, ҳам брючниш ҳастай, брукдорш ҳаст. ино 300 сомон буданд. қабдан ҳози аксия рафтестай 150 сомон турецкиан. успед кунен духтаро, нигоҳ кунен ам хохушруван. марҳамат каседа дар корай ҳатман биёен. доставка надорада? доставка надора. шумо биёен ай пеш хитон бинен духтаро. расветкора бинен, қисми болора бинен. брючниёшам ҳам расветкои хушрӯ доранд. ина юбкагиёшам расветкош фасонай тонки вязка турецки беҳад фасон. мана нархишку беҳтарин ай духтаро 150 сомон бовар мекунен. ина расветкора бинен. аз наздик бо нишонтон битим бинен. мана марҳамат 150 сомонӣ. бозори корвонай поёни 12 дарвоза. аз дарвоза берун мешава рӯ ба рӯи панҷум дарвозаи пажарка. магазини 4 та 7. ҳатман биёен ай пеш тамошо кунен духтаро. боварӣ дорум ки маҳқултон мешава. ира бинен худ чӣ хеле интихоб васеъ. размерашон стандарт ай духтаро. марҳамат аксияи калон рафтестай тамошо бинод дар двойкаҳои турецки фасон. марҳамат дар магазини 4 та 7 духтаро. инамино 300 сомона двойкаян стилои оверсайз бад духчон хушрӯайра бинен. тонки вязка беҳад фасончаян. нархошон аксиякати 180 сомон шудагай. я бурак расветкоша бинен. охе чӣ хеле расветкои хушрӯ дора. ина марҳамат каседа дар курай. иҷа доставка надоранд. шумо метавонен хитон биёен ай пеш бинен, интихоб кунен, харидорӣ кунен духтаро. бурд мекунен 180 сомон. бозори корвон рӯ ба рӯи панҷум дарвозаи пажарка мешава. магазини 4 та 7 магазин аз тарафи тиллобозорай. марҳамат биёен духтаро. ина аксияҳои беҳтарин шуморо интизорай. двойкаи фасони хушрӯи ангорка духтаро. размери калонай нигоҳ куненда кам мондагай. успед кунен 350 сомона двойка 220 сомон шудагай. хохушрӯи материалш алипака аз ин подбренда на ина фенди бад зарчам астай. коричневый ё зард? коричневиша. хулас я цвети дигашам астай. метавонен дархост кунен. а доставка надоре на? биёен бозори корвон тарафи тиллобозор рӯ ба рӯи панҷум дарвозаи пажарка мешава. магазини 4 та 7 бовар кунед. интихобам қа бисёра. ина кардиганора аксия кардагиан, двойкора аксия кардагиай. ҳамаш арзон шудагиан. тамошо бино ҳамаш бори туркияй. қисми болорам бинен чӣ хеле новинка бисёр доранд. бисёриҳо пурсиданд ки аксияи анамха жимпирчои фасони гуанҷу распродажаш ҳозирам давом дорад. духтаро инами қадар мондагиай. успед кунен 70 сомон шудагиай. ҳам қахшучаян. ино ваёда подростковияй размерош беҳад фасон школнида зурай. мана каседа дар корай духтарако биёен. доставка надоранд. магазини 4 та 7 рӯ ба рӯи панҷум дарвозаи пажарка мешава. ин магазин аз тарафи тиллобозорай. 4 та 7 ина нигоҳ кунед. ҳамқа бисёр буд навор доштем. хушрӯаю качестваш на инами қадараш мондагиай. каси гирифтанӣ боша ҳатман биёен. аксияи навбатӣ дар магазини 4 та 7 духтарако. ина каседа кардиган нарасида буд. марҳамат бо инами қадараш омадагиай. биёен. ина ҳамаш бо подбрендай 120 сомон. материалшон диден ангоркай хушрӯай ҳеҷ намеша ғавсакакай. ҳози дига цветошам нишонтон метим. мана 120 сомонӣ. доставка лекин надоранд. тамошо бино марҳамат рақамошон
مرامت بیاین ای پیش رقمشون نیست بیاین ای پیش بینین بازار کاروان رو بروی پنجم دروازه پژارکه میشه و مغازینی 4 تا 7 این مغازین از طرف تیلو بازار مرامت بیاین با ای پیش بینین این اینجا دوایکوی ارزان شدگی یعنی خیلی کاردیگانو بسیار این خیلی دوایکو را بینین با چه خوش روی خلاص همش برای ترکیه